ҳарорати якчанд рӯз будаи баланди ҳаво наздик ба бедоршавии дарахтон оварда расонд. Аз ҳамин лиҳоз барфи боридаи имрӯза хеле айни муддао аст. Агар дар заминҳои лармӣ гӯем, намӣ ҳам захира мекарда мешавад, ҳам ҳамун бедоршавии дарахтонро ба аққӣ мепартояд. Аз ҳамин лиҳоз агар заминҳои лармӣ беҳтар мешуд, ки дар ҳамин давра шудгор карда мешуданд, то ин дам ки ҳамин навнокӣ то чуқури дилхор рафта мерасид. Инчунин ба ин нигоҳ накардан бояд дар заминҳои обӣ бояд мо омонии захиравӣ ва яхомониро низ идома диҳем, то ки ҳамин яхомонию омонии захиравӣ то чуқурии дилхор, хусусан дар дарахтони мевадиҳанда аз 1.5 то 2 метр рафта расад. Як чизи дигарро бояд қайд кардан лозим аст, ки ҳамин омоние ки захиравӣ ки дода мешавад, бояд тарзи он монда шавад, ки заминҳо ба эрозия дучор нашаванд. Яъне дар баъзе ҷойҳо мо дида баромадем, ҳамин омониро ба тарзи тез мемонанд. Албатта хоки ҳосилхези болои заминро шуста мебарад. Бояд ҳаминро ба як тарзи муайян, яъне дарозии ҷӯякҳо аз 50 то 200 метр вобаста ба иқлим ва хок монда шавад. Бояд ҳамин дарозии ҳамин ҷӯяк то муддати 2-3 рӯз пай карда шавад, ки то ҳамин чуқурие ки намие ки меравад, то чуқурии 1.5-2 метр захира шаваду дарахтон дар давраи сабзиш аз ҳамин навнокии захира карда шуда нағз истифода баранд.